садои мардум чӣ тавр мешавад бар Дедафшина ва Аблава хотима дод. Нашрияи парлумонии Тоҷикистон пешниҳод кардааст ки хизмати ҳарбӣ дар кишвар яксола шавад то ҷавонон ба артиш дилгарм шаванд ва Дедафшина хотима ёбад. Ин пешниҳод дар ҳоле ки як рӯзномаи мӯътабари расмӣ нашр мешавад ки ҳар мавсим эъзоми ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон мақомот ба мушкилии фаровон дучор мешаванд. Аз ҷумла мақомот даст ба ҷалби ҷавонон бо зӯрӣ аз кӯчаи хиёбонҳо мезананд ки дар миёни мардум ба вожаи Аблава маъруф аст. Ин маърака ба як мавсими пур аз дардисари мақомоти маҳаллӣ ба хусус ҷамоатҳо, комиссариятҳои ҳарбӣ ва милиса шудааст. Бархе аз ҷавонони Тоҷикистон ихтиёрӣ ба хизмати ҳарбӣ мераванд, аммо теъдоди онҳо кам буда аксаран ро ба муҳоҷирати корӣ меоранд ва ё ба донишгоҳ донишкадаҳои рӯзона паноҳ мебаранд. Аминиён муаллифи матлаби чаро то ба ҳол аксар ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дилгарм нестанд, ки дар шумораи ахири садои мардум ба нашр расидааст, мегӯяд низоми эъзом ба артиш ниёз ба истилоҳот дорад. Он гуна ки дар соҳаи маориф гузаштан аз низоми таҳсили 10 сола ба 11 сола, коҳиши муҳлати таҳсил дар макотиби олӣ аз 5 ба 4 сол ва тандурустӣ, пайдо шудани клиникаҳои шахсӣ, табиатшифоҳӣ, гиёҳдармонӣ, тиббии чинӣ ба назар мерасад. ҳоло дар аксар ҷумҳуриҳои собиқ шӯравӣ дар соҳаи мудофиа аз баҳри хизмати 2 сола баромаданд, муҳлати онро кам карданд. Масалан, дар Русия, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон муҳлати хизмат аз 1 сол, Беларус, Украина 18 моҳ ва Озарбойҷон 17 моҳ аст. Дар Юнон муҳлати хизмати аскарӣ 8-12 моҳ, Эстония 8-11 моҳ, Финляндия аз 6 то 12 моҳ, Швейтсария аз 18 то 21 ҳафта ва дар Дания 4 моҳ мебошад. ҷавонони турк агар маълумоти олӣ надошта бошанд, ҳамчун сарбози қаторӣ 12 моҳ хизмат мекунанд. ба онҳое ки ҳадди аққал 4 сол дар макотиби олӣ таҳсил карданд, пешниҳод мешавад ки 12 моҳ ҳамчун афсар ё 6 моҳ ҳамчун сарбози қаторӣ хизмат намоянд, менависад муаллиф. Вай дар такя ба таҷрибаи кишварҳои дигар мегӯяд, барои соҳиб шудан ба як малакаи ҷангӣ барои сарбози қаторӣ аз 4 то 12 моҳ кифоя аст, чун 3 моҳ тирпаронӣ аз силоҳи сабук, ҳаво додани норинҷак, истифодаи норинҷакандозӣ меомӯзанд. Аминиён меафзояд, барои идора кардани танку мошинҳои зиреҳпӯш, тӯб, миномёт ва силоҳҳои зиддиҳавоӣ 8-12 моҳ кифоя мекунад. суоли матраҳ ин аст ки чаро дигарон дар ин муддат истифодаи аслиҳа ё малакаи низомӣ омӯхта метавонистанду ҷавонони тоҷик не, мепурсад ӯ. Қонунгузори Тоҷикистон барои афроди таҳсил нокарда 2 ва таҳсил карда 1 сол хизмати ҳарбиро муқаррар карданд. Фақат мардон аз 18 то 28 сола ба сафи қувваҳои мусаллаҳ даъват карда мешаванд. Хизмат дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон ҳатмӣ аст, аммо қишри донишҷӯён ва имтиёздорон ҳаққи таъхир ё озодӣ аз хизматро доранд. муаллифи матлаб дар садои мардум мегӯяд, дар суҳбатҳо бо сокинони кишвар дарёфтааст ки мардум хоҳони хизмати яксола ва имтиёз ба хизматкардаҳо ҳастанд. Вай сабаби афзоиши фурӯпошии хонаводаҳои ҷавонро дар ин арзёбӣ мекунад ки эркатулфорҳои волидайн аз мактаби ҷасорату мардонагӣ нагузаштаанд. Тибқи иттилои Кумитаи омури Тоҷикистон, фақат таи ним соли аввали соли равон беш аз 6000 ҳолати ҷудо шудани хонаводаҳо сабт шудааст ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 481 ҳолат зиёд аст. Аминиён бартарии хизмати яксоларо дар ин мебинад ки дар қисмҳои низомӣ бобосолорӣ ё Дедафшинаи меросмонда аз даврони шӯравӣ аз байн меравад. иттилоъ дода шудааст ки дар Ӯзбекистон тӯли 5 соли охир ҳодисаи ба истилоҳ бобосолорӣ дар артиш ба қайд гирифта нашудааст. чунин натиҷа аз ҳисоби гузаштан ба хизмати яксола ҳосил шудааст, яъне сарбозоне ки аллакай 1 сол хизмат карданд, дар амал навомадагонро намебинанд, онҳо баробар мераванд, ба ҷояшон сарбозони нав меоянд, менависад нашрия. дар бораи зарурати додани имтиёзҳо ба хизматкардаҳо, муаллифи садои мардум бар ин аст ки барои кор дар мақомоти давлатӣ ба хусус ҳифзи ҳуқуқ бояд доштани хизмати ҳарбӣ ҳатмӣ бошад. و از نظام ازبکستان مثال می‌آورد که جوانانش برای خدمت در ارتش نوبت می‌ایستند یا به خدمت آلترناتیوی می‌روند که طبق آن داوطلب حدود $1200 باج دولتی سپرده از کورس یک ماهه آمادگی دفاعی می‌گذرد و صاحب بلیط حربی می‌شود. اثبات شده است که خدمت در صف قواهای مسلح به ختم کردگان مکاتب عالی در آینده برای کامیاب و موفق شدن در ساحه‌های انتخاب کرده کمک می‌رساند، می‌نویسد مؤلف. در انتهای مطلب او سخن‌های
президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро ки 10 майи соли равон дар мулоқот ба кормандони мақомоти молия, андоз, гумрук, сармоягузорӣ ва бонкҳои кишвар гуфта буд иқтибос кардааст. Ягон нафари шумо бепушту паноҳ нестед. Вазорати маориф ё иқтисод касе ба кор намеравад, вале барои кор дар соҳаҳои гумруку андоз навбат мепоянд. Дар интиҳо муаллифи Садои мардум мегӯяд, дар ҳоли ироа шудани ин пешниҳод аз сӯи мақомоти андозу прокуратура, суд ва дигар ниҳодҳо мушкилоти ҷалби ҷавонон ба хизмати аскарӣ аз байн меравад ва сифати омодагии дифои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат беҳтар мешавад. Аблава ё ҷалби иҷбории ҷавонон дар Тоҷикистон ба дараҷаи доғ шуд ки идеи дар шабакаҳои иҷтимоӣ истеъфои вазири дифои ин кишварро тақозо карданд. Аз сӯи дигар таваҷҷӯҳи расонаҳои давлатӣ ба ин мушкил баёнгари он аст ки ин мушкилро на фақат расонаҳои мустақил, балки ҳукумат низ бармало дарк карданд. эълон: духтароне ки садои хуб доранд мехоҳанд дар YouTube баранда шаванд, ба канали мо баранда лозим аст. тарзи кор кардан тексти тайёрро ба шумо равон мекунем, ба диктофони телефонатон сабт намуда ба мо равон мекунед. Тамом. Барои маълумоти муфассалтар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат намоед. اینا ابلاوا ابلاوا این همین بچه‌ها رو نخمه پچونان نبارن زور زده کش رو دکده برده سانتون اینا Orman betul verdim bet. Ha, betul verdim. Салом алейкум ба падару модари азиз, салом алейкум ба вазири шоири офис, салом алейкум ба кӯчаи ҷигари ватан, салом алейкум братан. Рафтестам ними рӯз, ҳаво гарени гармай, ачки мада сармай, попши май чармай, ачки тори бинида, зурай вақти қинида, ачки полни тимнита, короче инамита. Рӯзои душанбеда, рӯзои сешанбеда, рӯзои чоршанбеда, фақат да парк победа. Пеши махатма ганди, фақат песар баланди, фақат мебинам таланти, меган таки хурсанди, хайчи баканди, хайчи
بايقا گنده بندی بشیدم بندی نمیدم تون یگان گارانتی زندگی مگذره گرنی تز گرنی استرس هر یک مردک در وقتش باید داشته باشه پرس رستوی و اینترس فیفا فورت پس فقط نشه کن لست اسکای بشش خس نشه آدمی پس